дар ноҳияи Данғара ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб ҷамъомади бошукӯҳ доир гардид. Ин чорабинӣ ки дар саҳни бинои муассисаи касбию иҷтимоии хусусии тиббӣ ва маркази барқарорсозии нури тибби деҳаи Ғиҷова ки ҷамъияти деҳоти Пушинг баргузор карда шуд, дар он табибон, устодону кормандони донишгоҳу коллеҷҳои тиббии ноҳия ва дигар кормандони ин ниҳод иштирок намуданд. масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ҷамъомадагонро ки аксарияташон ходимони муассисаҳои тиббии вилоятанд ба ифтихори иди касбияшон таҳният гуфта таъкид намуданд ки соҳаи тандурустӣ ҳамчун самти асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба таври рӯзафзун рушд намуда бо биноҳои замонавӣ, таҷҳизоти муосир, табибони таҷрибадору соҳибтахассус таъмин ва вазъи хизматрасонии тиббӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. гуфта шуд ки бинои муассисаи касбию иҷтимоии хусусии тиббии нури тибби деҳаи Ғиҷовак низ дар баробари хизмати босифати тиббӣ расонидан ба сокинони деҳоти Пушинг ҳамчунин дар соҳибкасб намудани ҷавонони деҳот дар соҳаи тандурустӣ фаъолияти пурсамар дорад. дар вазъияти муносиб якчанд нафар кормандон аз муассисаҳои тандурустии ҳудуди ноҳия ки давоми як соли охир бо фаъолияти назарраси худ дар ҳифзу беҳсозии саломатии аҳолӣ ҳиссаи арзанда гузоштаанд, бо сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия қадрдонӣ карда шуданд. қисмати дигари чорабинӣ бо барномаи рангини омоданамудаи аҳли фарҳанги ноҳия хотима ёфт ки дар он ҳунармандони касбӣ бо суруду таронаҳои дилошӯб табъи ҳозиринро шод гардониданд. дар идомаи ин ҷамъомад бахшида ба иди касбии табибон, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия чанде аз собиқадорони соҳаро ки солиёни зиёд ба сокинони ноҳия хизмати тиббӣ расонидаанд аёдат намуда ба онҳо кӯмаки молиявӣ расониданд. собиқадорон бо ризояти комил аз сиёсати ҳукумати мамлакат хоса сарвари давлат изҳори хушнудӣ намуданд.